ассалому алайкум бонувони нозанин, модарон, хоҳарон ва донишҷӯ духтарон. ман ҳамаи шуморо ба ширкати атомӣ яъне корейский компания ба кор даъват мекунам. кор дар ин ширкат душвор нест. танҳо тариқи телефон шумо метавонед кор кунед ва соҳиби маошҳои баланд шавед. занҳое ки дар дигар ширкат ва корхонаҳо кор мекунанд метавонанд дар баробари корҳояшон боз дар ширкати атомӣ кор кунанд ва соҳиби маблағ шаванд. шумо дар ширкати атомӣ мисли фурӯшандаву харидор кор намекунед. танҳо 2 маротиба дар як сол молу маҳсулот харидорӣ мекунед ва бо ҳамин корманди фаъоли ширкати атомӣ ба шумор меравед. балҳоятон бошад ҳеҷ гоҳ намесӯзанд, ҳамеша ба инобат гирифта мешаванд. пас фикр мекунам ки имкони хуб аст барои ҳар яки шумо занҳои нозанин. илиния чанд мастер меброяв, чанд мастери бриллиант дига ки дар оянда дар Корея ҳама туфора соҳиби ширкат мегирам. барои духтарако я бор дигар мегум рақамода бинависе, оиди кор, ман худам шумо дар кора мефаҳмам.